салом алейкум ҳамҷоёни азиз, аъзои гурӯҳи ҳангур ва буғ. Имрӯз 12 майи соли 2025 қарор дорем дар шаҳри бостонии Исфара. омадем инҷо ба навор гирем як боғҳои беҳтаринро ва дар инҷо вохӯрдем бо як чӣ гӯям камбудӣ дар нашонамои ман ҳамин ниҳоли арча ба монанди спирали ина буридагиянд ва бинед ки зард шуда истодааст. Зард шуда истодааст, ҳамин сол шинондаги ҳастанд, яъне ки реша ки бақувват ки нест, ин арча зард шуда истодааст. Сабабаш ҳамон реша мебошад. Сабабаш касалӣ нест, чунки ҳамин арча дар он тараф беспиралӣ пурра сабз аст. Ина ҳамин буридагиян ҳам стресс гирифтагӣ аст, ҳам реша нағз бақувват шудагӣ нест. Мо тасмим гирифтем ки ҳамин арчаро табобат кунем. ҳам бо олимо суҳбат кардем, ҳам бо интернетро дидем, бо кордонҳо ҳам суҳбат шудем ва як хулосае омадем ки ин арчаро решаашро бақувват кардан дар кор. барои реша бақувват кардан мо чӣ кор кардем? Мо дорои карнивин гирифтем. Карнивин як ташро дар 10 литр об аралаш кардем, омехта кардем. дар айни ҳол мо 60 литр об гирифтем. 60 литр об гирифтем ва 6 та карнивин омехта кардем. Аз ҳамин карнивине ки ман ба шумо нишон додам 6 дона омехта кардем кушода ва дохилаш аз гуминовая пастаи тоҷикӣ, истеҳсоли тоҷиказод ки яке аз беҳтарин гуматҳо мебошад, илова кардем. тахминан 200-300 граммашро гирифта дар ҳамин 60 литр об омехта кардем ва мана ҳамон маҳлул дар мо пайдо шуд. ҳамон маҳлулро мо ба даст овардем, яъне ки оби витаминдор ва оби карнивиндор ва ҳамон инро пешашро маҳкам кардем. акун ҳамин 60 литрро мо дар ҳаминҷо мерезем. резед, акун ҳамин ба сатули гирифта резед. тағораш қати остоста резед. анаку ҳамдиёрони азиз, ин ҳар ҳафтаи мо тавсия додем ки аз ҳамин дору карнивин ва гуминоваи пастаи тоҷикӣ ҳар ҳафтаи як мартиба дору тиям. ва мо боварӣ дорем ки дар муддати як моҳ ин арчаи мо сарсабзу хуррам мешавад. худо хоҳад. резед. ҷумонда кардиту? ҷумонда резед тагаш намоҳад. ана пас аз ин ҳамҷоёрони азиз, худи ҳамин рӯз боз мо витамине овардем ки аз болои барг занад. амино макс, мана инҷа органический вещество, органический углерод, органический азот дорад ва растворимый оксид калия, свободный аминокислоти дорад. ва ҳаминро ман инро аз мағоза харидам. бисёр аст. ин намуд бисёр аст. тоҷикӣ ҳам ҳаст. тоҷикӣ ҳам 1 литра ҳаст. истеҳсоли азот ва ҳам беҳтарин аст. ва я наёфтам ки биёрам. ҳаминро оли мо 20 литр ба 80 граммашро омехта карда мешӯем аз боло то поён. ва ҳаминтар ҳар ҳафта як маротиба кунем, гуфтем дар як моҳ 4 маротиба. худо хоҳад ин арчаи мо сарсабзу хуррам мешавад. ана ҳамҷоёрони азиз, ин буд табобати арчае ки зард шуда истодааст. худо хоҳад натиҷааш бо ман нишон метиҳам ки чӣ натиҷа дод ба шумо. худо хоҳад сабз мешавад. ҳамҷоёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. дози ман боғҳои берун мерам, боғҳои беҳтарин боғҳои зардолу боғ аст. ба навор мегирам, ба шумо нишон метиҳам чӣ хел ҷавонмардҳои Исфара замини бекорхобидаи миллионсолҳо санглохро ба як биҳишт мубаддал карданд. дар паноҳи худо бошед. давоми наворро боз тамошо мекунед.